бузурчаи сайроҳии украинӣ барои сокинони минтақаи наздик ба ҷабҳаи ҷанг як василаи наҷот шудааст. Сокинони Бахмути ҷангзада барои хариди маводи зарурӣ 12 километрро тай карда ба маҳаллаи Часив яр мераванд. ман барои пӯшонидани сурохи болои тирезаам кафки сохтмонӣ харидам, зеро ба наздикӣ ҳаво сард мешавад. дар ҳоле ки ҳама мағозаҳо бастанд, ин тоҷирон мол меоранд. инҳо сазовори медали шуҷоат ҳастанд. сокиноне ки пул надоранд ба кӯмаки ихтиёриён умед мебанданд. мо ҳар ҳафта ба Бахмут меравем, ба онҷо бухориҳои истеҳсоли ватанӣ мебарем. одамон нону обро дида гирья мекунанд. ин як саҳнаи даҳшатбор аст. маблағ барои ин масолеҳ дар Амрико ҷамъоварӣ шудааст. дар амрико мардуми зиёде ҳастанд ки украинаро дастгирӣ мекунанд ва пулу мол медиҳанд. ба ин ҷо генератор меоранд. истеҳсоли бухориҳоро ба роҳ монанд ки Сергей дар бораи он нақл кард. ҳамаи ин барои мусоидат ба пирӯзии мост. даро ба сӯи Бахмут Георгии 70 соларо дучор омаданд. ман мехоҳам нафақапулии худро бигирам. ман дар Бахмут зиндагӣ мекунам, аммо нафақаро дар Часовяр медиҳам. ман ба он ҷо бояд ё пиёда ва ё бо дучарха биравам. дар ним соли ахир вазъ тағйир накардааст. рӯзҳо шабиҳи ҳам ҳастанд.